салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам ҳамроҳи шумоем. Бозори Корвонда нулевой дарвоза сеюм проход тарафи дасти рост миен сразу мегардем ҳамҷода як апашкана дукони калонтарина дукони калонтарини ҳами Корвон материалфурӯши ҳамиҷай. имрӯз мо барои шумо обзор мекунем чизои новинкаша. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. касе ки омада наметавона заказ мекуна. мо шумода доставка дорем. ина паплинои доинги тоза якм сорт нархон 150 сомон 150 сомони марҳамат. ина барои ҳамаи намуди одамо ҳастай, барои духтарако, барои модарои миёнасол, ҳамаи нигака сангошон фарқият дора. ина марҳамат бибинем 100 сомони. ма барои чи ҳамиёра мегирам, бисёр ҳар ҷо намегирам, барое ки ҳамин ҷое мегирам ки камкам мурдагарӣ накунад соҳибошу. баъд санга хушрӯ бизанад. ина сангаш ба дараҷа оли хушрӯ задагия 150 сомон. одамое ки сангора жилет намекунанд. ина марҳамат бинед, агар сангош бутова 150 сомон. ина марҳамат. инҷа ҳамаи ҳамо чиё ҳастанд, расветко ҳастанд. ин ҳами болош саршидагӣ, ина ё бологиёшанд. ина марҳамат бинед. ма як лав шумода нишон метавам намудоша. имрӯз ба фикрам 20 май, рӯзи 20 май. баъд шумо метавонед ки тезтарак занг бизанед, тезтарак гап занед, чунки ин заказҳо тамом мешаванд. ҳамин чизо ҳастанд бозорда. бисёр одамо дер занг мезананд, дер гап мезананд. камтарак гард шидагӣ. ака камтарак воста ки ман чи кунам, гард бисёр шида. ина марҳамат бибинед. гард ши ини рафтан шуна мегакин камтар мулоимай. ҳамаишам аҷоибот будааст. нархи ҳамаи 150 сомонӣ. киҷон ина марҳамат бибинед. ин чизое ки ҳозир шумо дар ми запис мебинед ҳамаш 150 сомон. аҷоибот чизои зиро мегада. айнаҷа сар мешава. айна ё боло бидагиёшам аҷоиботам. бес як ё ина нигах не 150 сомон. ина марҳамат бибинед. касе ки мисол заказ кардания марҳамат бинед. ина сангоша бинед чи хел зур задагия ҷавсенаш. вақти шумо харидорӣ меем бибинед ки ҷав задагия хеё амира эконом мекунанд, камтарак мепошанд, тамом дигар. айҷада и хел нест. ана ин материал хадавоя ами набат. ина озиомагия нигах не чанқа ҳамис талаботиш бисёри бад мо аз омадем наёфтем. ина бо омадай чизе ки шумо ҳамҷа мебинед нарх 150 сомон. 150 сомон. ина марҳамат бинед. я бор дигар нишон метам. инҷа беҳад калонай. ина марҳамат ина бинед. ака и материал и ҳамчия дубайския на? ласои индиския. марҳамат бинед. ласои индиски. ҳоида марҳамат бинед. давомушай не давомуш дар ҷада ҳастай. ҷа камтарак савдо кардестан гап бисёрай не ки шумо бояд озимаро бифаҳмед. ина марҳамат ин чизош ҳастан. ина ё сангошон камтарак нархаш 150 сомон. ина марҳамат инҷа боси сангошон будааст. ина атлас нусха бусай. атлас нусхашам аҷибутай. атласа не ки дар чи дубайский загия материалаш дубайский. ака чи хел мегем ра дубайский атлас да нусхаи атлас дар дубайский папле. ина марҳамат инҷода ҳастай. шумо касе ки метавона омада харидорӣ карда бия харидорӣ куна. касе ки омада наметавона бия занг мезана. мо доставка дорем тамоми ҷо. ина марҳамат бибинед. Ana işan gülüş niye abişni.
Anaira میگن آمازونکا گلوی جنگلی جنگلی این مرامت همتون ببینید درست آنایی برای حجیو برای کسی که سفید ناز میبینن دیده هستن این برای حجیو این مرامت دیدین توی نمجره 150 عیسنش بود دیگه خیلی نداره باید بودگم میگم اینجا اپتویه اپتوی که هسته شما میتونید که اومده زکاس کنید نرخی اپتوی بگیرید کسی اپتوی میگیرد باید بودم خیلی برم شما خوش رو تماشا کردن گیرید وای طرف میریم همه هم چیزی که دیدیستیم 150 شما یا چند بکن؟ باید تا 60 تمام کلا گردیده نستشه 150 میرسیم هر چیزی که از نمی شما دیدین ما درباره‌شون گپ زدیم شما را نمی چیزی که اکران دا میبینید بسیار چیزا نبودن نواز با نوآوردن کسی که در کانال ابونه نیست مرحمت ابونه شدن کسی که ابونه شده اگه یک لایک میمونه قدلی سرم فراموش نکنید بایور شناساتون جوراتون روان کنید باقی سربلند آباد باشین خدا حافظ این نوینکوی اخیری که بزرگ آماده سلامت باشین یک بار دیگه تا ویدیوی آینده